салом тамошобинони азиз, манзури шумост барномаи суръат ва ман Маҳина Абдуллозода мехоҳам каме ба шумо аз фанни ҷуғрофия маълумот диҳам. хуб дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо оид ба дарёҳо ва рудҳо мебошад. хуб, сараввал аз он шурӯъ мекунем. Дарё ин худ чист? Дарё шохаи оби равонест ки аз чандин ҷӯю сарҷӯ якҷоя буда маҷрои табиӣ дорад ва манбаи асосияш барфу борон аст. обҳо асосан аз куҷо ҷорӣ мешаванд? Саргаҳи баъзе дарёҳо аз сарчашмаҳо ибтидо мегиранд. Як қисми дигарашон аз пиряхҳои баландкӯҳ, барфу тармаи қуллаи кӯҳҳо ё ин ки яхпораҳои обшаванда, обҳои зеризаминӣ ва кӯлҳои бузург ҷорӣ мешаванд. аз ҷумла дарёҳои бузурги Тоҷикистон аз пиряхҳо ибтидо мегиранд. тамошобинони азиз, оё шумо медонед ки дарозтарин ва серобтарин дарёи олам ин кадом дарёҳо мебошанд? дарёи аз ҳама дарозтарини олам дарёи Нил дар Африқо мебошад. он ҳатто аз кайҳон намудор аст. дарозии дарёи Нил 6695 километр, яъне аз кӯли Виктория то ресишгоҳи он баҳри миёназамин мерасад. тамошобинони азиз, дарёҳо на танҳо барои пайдоиши манзараҳо ва соҳилҳои сарсабз мусоидат мекунанд, балки барои инсоният ғановати табиии муҳим, сарчашмаи оби нӯшокӣ ва манбаи обёрӣ, парвариши зироату намудҳои гуногуни моҳиҳо низ мебошанд. дарёи аз ҳама серобтарини олам Амазонка дар Амрикои ҷанубӣ мебошад. дӯстони азиз, шохоби дарё чист? шохоб ин дарёчаи хурд буда ба дарёҳои калон рафта мерезад. агар оби дарё бевосита ба баҳр, кӯл ё уқёнус нарехта бо дигар дарёҳо ҳамроҳ шавад, онро шохоб меноманд. дар Тоҷикистон низ дарёҳо бисёранд. бузургтарин дарёи Осиёи Марказӣ Ому 1415 километр бо шохобҳои худ аз сарзамини Тоҷикистон ҷорӣ мешавад. инчунин дарёҳои Сир бо дарозии 2212 километр, дарёи Вахш бо дарозии 524 километр, Зарафшон, Кофарниҳон, Панҷ, Варзоб ва ғайра манбаи гаронбаҳои оби ошомиданӣ ва кишту марзи кишвар ба ҳисоб мераванд. дар Тоҷикистон беш аз 974 дарёи хурду бузург мавҷуданд. инак дӯстони азиз, мехоҳам ба шумо каме аз дарёи Вахш маълумот диҳам. дарёи Вахш дар ҷанубу ғарби Тоҷикистон воқеъ буда шохоби рости дарёи Аму аст. дарозии он 524 километр буда аз якшавии дарёи Қизилсу ва Мухсу номи Вахшро мегирад. қисми зиёди ҳавзаи он дар ҳудуди кӯҳҳои Помиру Олой воқеъ аст. дарёи Вахш бештар аз водии танг ва дараҳои амиқ гузашта 170 километр болотар аз резишгоҳаш то водии васеи Вахш мебарояд ва шохаҳояшро тақсим мекунанд. манбаи обаш асосан барфу пирях мебошад. хуб тамошобинони азиз, ин буд якчанд маълумот оид ба дарёҳо. умедворам ки ин барнома ба шумо писанд омада бошад. бо шумо будан Маҳина Абдуллозода. хайр, то барномаҳои дигар.